дуруди бепоён шунавандаҳои азиз, ман ҳуқуқшинос Ширин Ибронова бо шумо ҳастам. Ман имрӯз хабари муҳимеро ба шумо мефаҳмонам. Нафароне ки аз Сахарова агар квота гирифтед, ариза додед, ман чӣ хел дар видеои пештарам гуфтам ки шитобед аз Сахарова метавонед ки ариза барои гирифтани квота според ва дар оянда РВП гиред. Ва нафарони зиёд аз ҳамон видеои мо гӯш карда рафтан, ариза споридан ва онҳо интизор ҳастанд ки РВП меспоранд. ҳамватанони азиз, хабари муҳиме ки имрӯз ба шумо мефаҳмонам, оиди бланк, нови бланк, яъне ки вақте ки ариза барои РВП меспоред, фаромӯш насозед ки бланка ариза нав шуд. Пурра нав шудааст. Ҳамин аризае ки нав шудааст 13 пункт дорад ва аризае ки то 18 июл касе РВП спорад ва 21 пункт дорад. Бисёр хориҷ шудан амин манами бланке ки то 18 июл касе меспорад барои РВП заявлени пунктҳояш зиёдтар ҳастанд, аммо баъзе пунктҳояш амин дар ҳамин бланки ҳозираи нав хориҷ шуданд. Яъне хориҷ шуданд дар ин бланки нав, дар ин аризаи нав 13 пункт шуд. барои ҳамин ҳамаашро ман пурра ба шумо фаҳмонда истодам. гӯш кунед ва хатогӣ накунед, то ки аризаҳои шуморо РВП шуморо отказ накунанд, нагардонанд. барои ин ҳаминро фаҳмонданиам ки нафароне ки агар ҳамин хел ариза меспоред, нафароне ки агар то 18 според, то 18 июла ҳамон бланк дигар аст, ҳамон бинед ки хориҷ шудаги чизош ҳам маълум мешавад ва ман айни ҳол онҳоро ба шумо мефаҳмонам. ва бланке ки нав аст, яъне заявление ки нав барои РВП меспоред, ин аз 18 он тараф мешавад, ҳамон 13 пункт дорад, яъне ки камтар аз пунктҳояш. ва ман ҳозир ба шумо мефаҳмонам. мана бинед бланкҳое ки наву кӯҳна ҳастанд, дар пештара бланк ва ҳозира бланк чӣ фарқият аст? Яъне бланки ҳозира бинед пункти як мешавад ному насаб фамилия, ин ҳаст дар бланки кӯҳна, ин ҳамон хел мондааст. дуюм пункт яъне мешавад соли таваллуд, дар бланки кӯҳна чӣ хел буд, ҳамон хел мондааст. сеюм гражданини куҷо ҳастед, шаҳрванди куҷо ҳастед, дар бланки пештара ва ҳозира ҳамин хел мондааст. ва чорум ҷинс, яъне ки мард ё зан, ин дар бланки пештара ҳамон хел буд, ҳозир дар навам чунин мондааст. дар панҷум документ личност, яъне паспорт, нишон додани паспорт, дар пештара бланки кӯҳна ҳамин хел буд, дар навам ҳамин хел мондааст. шашум националност, кадом миллат ҳастед, ваям мондааст. ҳафтум дин, дар пешина бланк, дар ҳозирам ҳамин мондааст. ҳаштум фақат камакак тағйир шудааст ки яъне аввал адрес, телефон, рақами телефон менавистанд, ҳозир бо талабот аст ки электрони почта касе дорад дар ҳамон заявление нависад. яъне хубтар аз электрони почта бошад, ба воситаи электрони почта ҳама хатҳоро метавонанд ки ҳамон мақомото ба шумо равон кунанд, шумо тезтар хонеду бинед. ғайри ин нуҳум пункти ҳамон бланки нав, нуҳум маълумот дар бораи гирифтани маълумоти олӣ ё миёна аз Федератсияи Русия, ана бинед ки ин нав шудааст. даҳум учёни, яъне ки нафароне ки диплом доранд, рақами диплома менависанд дар даҳум пункти аризаи нав. дар 11 семени положени менависанд. дар 12 пункт аъзои оила, член семьяра менависанд. дар 13 пункт судимост. ана бинед ки анами судимост 13 пункт тамом, ами аризаи нав 13 пункт дорад, ами 13 пункташ судимост тамом мешавад. дар ҳамин судимост шумо ҷиноятҳои вазнин ва махсусан вазнинро менависед. агар дар Тоҷикистон ҷиноят содир кардед, ҷинояти вазнин то чанд сол аст срокаш, муҳлаташ, махсусан вазнин то чанд сол аст, ана ҳамон фақат ҷиноятҳои вазнин ва ниҳоят вазнинро дар 13 пункти аризаи нав барои гирифтани РВП менависед. бинед ки аризаи нав ай 18 июл сар мешавад спориданаш, ин 13 пункт дорад. аризаи кӯҳна 21 пункт дорад, то 18 июл метавонед ки аризаи кӯҳна қатъӣ според. дар аризаи кӯҳна бинед ки кадом ва ё хориҷ шуданд. нуҳум, яъне таваллуд шуде дар РФССР ва СССР, ин хориҷ шуд. даҳум наздикони ғайри қобили амали меҳнат, яъне инвалидност, ваям хориҷ шуд дар бланки кӯҳна. 11 шумо ё наздикони шумо переселенс ҳастанд, инам ё хориҷ шуд. 12 образование ҳаст. 13 учёни степен, яъне кандидат наук, профессор, вай ҳаст дар бланки кӯҳна. 14 оиладор семени положение, яъне ҳаст. 15 член семья, яъне ки ҳайати оилаи шумо вай ҳаст.
16 мана бинед ки 16 хориҷ шуд. Ин чӣ буд? трудовой деятельность, яъне ки вайҳои меҳнатӣ, корҳои меҳнатитон, кор кардагитон. 17 хориҷ шуд. Инам рақами иннро нишон медоданд, ҳозир нишона медиҳанд. 18 ам хориҷ шуд, пункташ фаъолияти меҳнатӣ дар Федератсияи Русия, инам хориҷ шуд. 19 ам хориҷ шуд, источник доход, даромад нишон медод ки источник доход, сарчашмаи даромад, ана ҳамонам хориҷ шуд. 19 20 судимос хориҷ шуд, яъне 21 адрес проживания хориҷ, место жительства, 21 место прожительства, аввал проживания нишон медоданд, ҷои зиста. Ана бинед ки дар 21 пункти ҳамин аризаи кӯҳна то 18 июл инам хориҷ шуд дар ҳамин бланки нав. Нафароне ки фарзандони ноболиғ доред, агар нафарони РВП худатон дошта бошед, фарзандонатонро қайд накарда бошед, солҳои пешин дар паспортҳо фарзандони ноболиғро қайд мекарданд, сурати вайро мечасподанд ки гӯё вай РВП гирифтааст. Аммо айни ҳол ба воситаи ариза муроҷиат мекунанд. Нафароне мехоҳед фарзандони шумо ҳам РВП гиранд, шумо дореду ва ё не, шумо метавонед ки бо ҳамин бланкҳои нав ариза пур кунед барои ноболиғон ва худи шумо ҳамроҳи ҳамон ноболиғ ё беноболиғ метавонед рафта онро дар назди инспектор супоред. Онҳо қабул мекунанд, дар назди онҳо имзо мемонед, число мемонед ва онҳо аризаи фарзанди шуморо қабул мекунанд. барои ҳамин навигариҳоро ман зарур ҳаст ба шумо фаҳмондам. ҳамватанони азиз шитобед, ручкаву дафтар гиред, аз рӯи ҳамин гуфтаи ман пурра нависед як ба як ва дар ҷое ки ариза пур мекунед хатогӣ накунед, чунки агар хатогӣ бошад РВП шуморо отказ мекунанд, аризаи шуморо мегардонанд, саргардон мешавед ва ҷои суратро ҳам фаромӯш накунед ки ҳамин сурати шумо бояд калаи шумо калон гирифта шавад. инам тағйир шуд. барои ҳамин ҳама инҳоро дар ёд гиред то ки ба хатогӣ роҳ надиҳед. нафароне ки зиёди нафарони шумо аз ман савол додед, ман видео карда будам ки дар сахр ва аризаҳо қабул доранд то 8 июл барои гирифтани квота ва РВП. зиёди онҳо ариза супориданд барои квота ва РВП, аризаҳои онҳо қабул карда шуданд ва шумо фаромӯш насозед ки ана бланкҳо то 18 июл дигар аст, баъди 18 он тараф бинед ки бланкҳои нав шуданд. фаромӯш насозед, аз ин истифода баред, нависед, гиред. саломат бошед. ба канали хушнос Ширини Бронова обуна шавед. обуна шудед, минбас ҳама чиз автоматически ба шумо меравад ва шумо аз ҳама навигариҳо, қонунҳо хабардор мешавед, сарсону саргардон намешавед. ин ба саволҳои зиёди ҳамватанон ки манро бисёр зангҳои телефонӣ задам мепурсанд, ман ҷавоб додам. дар амони худованд бошед.